мавзӯи дигар, имрӯзҳо аз ҷониби милитсияи суғд гузарондани корҳои фаҳмонидадиҳӣ оид ба пешгирии бемории коронавирус ва иштироки шаҳрвандон дар маъракаи эмгузаронӣ идома дорад. гузориши навбатии барнома дар ин хусус омода шудааст. ҳифзи саломатии аҳолӣ аз самтҳои фаъолиятест ки кормандони мақомоти милитсия ба он таваҷҷӯҳ доранд. пайдоиш ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 масъулияти кормандонро дар ин самт бештар намуда, бо гузарондани ҳар гуна чорабиниҳои маърифативу пешгирикунанда баҳри ҳимояи саломатии шаҳрвандон ҳиссагузорӣ карда истоданд. анҷом додани мулоқотҳои тавсиявӣ бо сокинону меҳмонони маркази маъмурии вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд ва тақсими ниқобу варақа, маҳлулҳои безараргардонӣ, чорабинии навбатии масъулини шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд буд, ки чанде пеш гузаронида шуд. чорабини мазкур бо ҷалби ҷавонону наврасони фаъол, аъзоёни гурӯҳи авангард дар ҳудуди боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ, истгоҳ ва ҷойҳои ҷамъиятӣ сурат гирифт. риояи чораҳои бехатарӣ аз қабили дар ҷойҳои серодам, истифодабарии ниқоби муҳофизатии тиббӣ, дурӣ ҷустан аз алоқаи мустақими байни ҳамдигарӣ ба мисли салом бо даст ва оғӯшгирӣ, мунтазам истифодаи маҳлулҳои зидди уфунӣ, ҳангоми сайру гашт ва истифодаи нақлиёти мусофиркаш, риояи масофаи иҷтимоӣ аз мавзӯъҳое буд, ки зимни чорабинӣ гурӯҳҳои корӣ ба шаҳрвандон фаҳмонида ниқоби яккарата ва варақаҳои иттилоотиро тақсим намуданд. ҳамзамон аз сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд даъват ба амал оварда шуд, ки маъракаи эмгузарониро самаранок истифода бурда аз ваксинатсия гузаранд, зеро ваксина баъди ворид гардидан ба бадани инсон барои гирифтор нашудан ба бемории COVID-19 муқобилият нишон дода метавонад. ба иттилои масъулини шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар чорабинии мазкур зиёда аз 300 адад ниқоби яккаратаи тиббӣ ва 250 варақаҳои иттилоотиро ба аҳолӣ тақсим карданд.